салом мухлисони беҳтарини дунё. дар ҳол шуморо мехоҳам барои бозгашти ла лига табрик гӯям. Барселона баргашт, чемпионати Испания баргашт, футбол низ баргашт. Аз ҳама осаш Брейтвейт гол зад. Имрӯз хабари хуш бисёр аст ва умедворам ки бисёри шумо шаб бозиро тамошо кардед ва мехоҳам камтарак дар бораи ин бозӣ бо шумо суҳбат гузаронам. Агар ту мухлиси Барселона бошӣ, то ҳатман дар канал обуна шав, зеро ту аввалин шуда дар ин ҷо аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаат бохабар мешавӣ. Ва бале бародар, лайки қиматбои худро низ аз ёд набарор. Ин чизҳо барои пешравии канал хело муҳиманд. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати Adinxbet мебошад. Онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилкаи коментария буда даромада бо промокоди барсатиҷи дар аввалин пардохтатон соҳиби 6500 рубл шавед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Акнун мегузарем ба чорабиниҳо. Ҳамада тамошои хуб. рафтем. Состави асосӣ пешгӯинашаванда буд. Дар триои ҳамла мо Суарезро надидем, танҳо МЕССИИ, Брейтвейт ва Гризман. Барои чи Сетьен ин хел интихоб кард? Барои он ки намехост баъди травмаи дуру дароз Суарезро аз аввали бозӣ сар диҳад ва ин мантиқист. Ба монанди ҳамла дар хатти нимҳимоя низ Артуро Мелоро надаровардам ва бар ивази ӯ Артуро Видал бозӣ кард. Дар бари ӯ бошад Френки ва Серхио қарор гирифтанд. Ин маънои онро дорад ки Видал бозингари асосии ҳайят мебошад, на ин ки ивазшавандаи кадоме, чӣ хеле ки Валверда ӯро истифода мебурд. Ва ҳамин хел вазъият дар хатти ҳимоя аст. Лангле дар ин бозӣ иштирок накард, аз сабабе ки 5 корти зар гирифта буд. Умтити баъди травма баргашт. Барои ҳамин дар ҳайати асосӣ мо Араухоро дидем. Ман намедонам карьераи ӯ чӣ хел қарор мегирад, лекин дар оянда ӯ яке аз ҳимоятгарони беҳтарин хоҳад шуд. Ва Роберто бар ивази Самеду, ки бозингари португалӣ режими карантинро шикаст. Аз ҳамин сабаб штаби тренерон ба ӯ ҷазои адолатона доданд ва ин чиз бояд барои ҳар як кас намуна шавад. Мехоҳӣ бозӣ кунӣ, бозӣ кардан гир ва вақти худро ба ҳар хел зодурӯзҳо нагузарон. Бале, Малёрка тамоман тарсид ва дар хатти ҳимояи Барселона прессинг накард, ки ин беҳуда буд. Агар ту прессинг накунӣ, то бо эҳтимоли зиёд дар ин бозӣ мағлуб мешавӣ. Вале агар ту дар майдони худ прессингро оғоз намоӣ, то шанси ту барои ғолиб шудан зиёд мешавад. Ва бале голи тез ки Де Йонг онро оғоз намуд, таби Малёркаро ҷазир кард. Баъдан пас ба Алба ва ӯ бардошти хуб ба Видал, ҳисоб 1-0. Сарфи назар аз он ки функсионали Артуро дар ин бозӣ ҳамлавӣ набуд, аммо ӯ ба ин нигоҳ накарда голи худро зад. Малёрка мехост ҳисоби бозиро баробар кунад, аммо легенда дар майдон як нафар буд ва ӯ дар Барселона ҳунарнамоӣ мекард. боз Алба атакаро сар мекунад, боз Де Йонг ва касания зиёдатӣ аз Месси ва зарбаи мушкил ва сахти Брейтвейт ба ҷониби дарвоза. Дар статистика голро ба номи Брейтвейт ҳисоб карданд, паси головаро бошад ба Месси. Ба мисли голи якум нақши асосиро дар ин гол Жорди ва Френки бозиданд. Аз ҳама аҷибаш он аст ки Барселона дар муддати тӯлонӣ дар майдони рақиб бозии хуб нишон дод. Бале, буд ҳолатҳои бемуваффақият, аммо дар умум бозиро дастаи каталонӣ идора мекард. Доминатсия аз рӯи вазн дар майдон ва аз рӯи статистика. ғолибияти беҳтарин ва гол сар надодан. Ин чизро на ҳамавақт мебинем. Дар ин ҷо савол ба миён меояд: оё Сетьен ба бозингарон фаҳмон ки чӣ хел бозихемаи ӯ бозӣ кунанд, ё ин ки дар майдони рақиб набудани мухлисон ба мо ёрӣ расон. Дар оянда инро хоҳем дид. Барои чӣ Барселона гол сар надод? Барои он ки Араухо бозии хуб нишон дод. Якум қадами худро ӯ барои дастаи оянда монд, а марг бошад ӯро суғурта кард. Не, ман як бори дигар такрор мекунам ва шумо бо диққат гӯш карда кайфият баред. Мо дар меҳмонӣ ягон гол сар надодем. Бо ин хел пешравӣ Тер Штеген метавонад дарвозабони беҳтарини Ла Лига шавад. Акнун гап мезанем дар бораи ивазкунии бозингарон аз скамейка. Сетьен Брейтвейтро ба фланг рӯй кард, баъдан Фирпоро дар ҳимоя ҷамъ кард. Алба бошад фланги чапро ба ӯҳдаи худ гирифт. Голи Алба баъди паси Месси, боз Алба ба ӯ бозии беҳтарини худро дар ин мавсим нишон дод, барои он ки ӯ сезонро хело бад сар карда буд. Дар охир ширинии болои торт ин голи Месси мебошад ва ин ягон касро ба ҳайрат наовард, барои он ки ин голро Араухо сар кард ва паси хуби ӯ ба голи Месси табдил ёфт. Дар маҷмӯъ ба ин ҳимоятгар бояд мо бештар назар кунем. Кӣ медонад, мумкин ӯ Пикеро дар оянда ба нафақа рӯй кунад.
дар умум даста хело бозии хуб нишон дод нисбат ба бозиҳое ки мо пеш дар меҳмонӣ нишон медодем. аз ҳама осташ он ки мо се холро ба даст овардем дар ин вазъияти мушкил. баъда мо бояд оромона ва бо боварӣ бозӣ кунем то ин ки ягон хол аз даст надиҳем. ҳозир ман шуморо баҳои бозингаронро нишон медиҳам. шумо бошад дар комментария бозингари беҳтарини ин бозиро интихоб кунед. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. барселонаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд муҳаммад гаиров. хай дар паноҳи аллоҳ.